дуруди бепоён обуначиёни канали ман ба ҳамаи шумо хушбахтӣ мехоҳам. Умедворам ки хуб ҳастед. имрӯз барои шумо шарлотка ки хеле машҳур мебошад, пироги себӣ, он метавонад бо тамоми намуди мева бошад, тайёр кунам. Барои ин 6 дона себ, 3 дона тухм, 1 стакани калон орд, ним коса равғани растанӣ, 1 қуттӣ моддаи ковокунанда, 1 қуттӣ ванилин, 1 қуттӣ қаймоқ, 1 стакан шакар ва каме намак лозим аст. گذاشتن مشکل در یک دل دو دل گذاشتن مشکل بیا جانی من تو مرا барои ин пеш аз ҳама тухмҳоро лат мезанем ва ба ин тухмҳои лат зада ҳамон замон каме намак, яъне ним қошуқча намак ва 1 стакан шакарро андохта хуб бо миксер лат додан лозим аст. акнун ба ин тухми лат дода шуда мо метавонем ки 1 қуттӣ сметана андозем ё ки ним қуттӣ равғани маска ё ки тамоман аз инҳо истифода набарем, чун дар яхдони ман қаймоқ буд, ба ин хотир ман аз ин истифода бурдам. акнун ба ин маҳсулоти омода кардаамон ним коса равғани растанӣ меандозему боз хуб лат мезанем. дӯстони азиз, ман аз қолаб истифода мебарам. қолабҳои пластикӣ низ хеле зиёданд. ин қолабе ки шумо мебинед қолаби торт аст ва себро майда мекунем ба он шакл дарозрӯя бурида ва ба ин қолаб хоҳ майда хоҳ калон карда мо хамирро мерезем. бо ин шакл себро оро додан мумкин аст. шумо метавонед ки ҳамин хел себро даруни хамири мисли атола кардаатон андозед, вале ман себро чунин оро медиҳам ки хеле зебо аст. ин себ нигаред чӣ қадар хуб оро дода шудааст. шумо низ метавонед чунин гулкорӣ кунед. ин ба таб, завқи шумо, кадбонаҳои азизи мо вобаста аст. дар охир пеш аз он ки ба тафтон гузоред, шумо метавонед корица, шакар аз болои он резед, яъне ки бисёр ҳам хуштам, як бӯи хуш пайдо мекунад шарлоткаи шумо. ба ин хотир ман корица меандозам. дар тафтони ҳарораташ 180 дараҷа мо шарлоткаро мепазем. марҳамат, шарлоткаи мо тайёр.
бо канали мо бошед дӯстони азизи ман.